идомаи бахши чеҳраҳои мондагор. абу абдуллоҳи рӯдакӣ. абу абдуллоҳи рӯдакӣ қофиласолори адабиёти тоҷику форс. дар эҷодиёти устод рӯдакӣ масъалаҳои тарғиби одоби ҳамида, ахлоқи пок, дӯстиву рафоқат ва илму дониш тараннум мешаванд ва баръакс нуқсҳои табиати инсонӣ ва иллатҳои ҷомеа мазаммат мегарданд. рӯдакӣ сулҳу накӯкорӣ, дӯстӣ ва рафоқатро барои зиндагии одамон эҳтиёҷи табиӣ мешуморад. вай дӯстии ҳақиқӣ ва беғаразро мепарастад. панду андазҳои рӯдакӣ ки аз фалсафаи ҳаёт сарчашма мегиранд, дурдонаҳои тообноки ганҷинаи ҳикмати халқи тоҷикро ташкил мекунанд. ба ин сабаб онҳо аз имтиҳони таърих гузашта чун ҳикмати рӯзгорон боқӣ мондаанд ва то имрӯз барои покии ахлоқ ва равшангардонидани дилҳо хизмат менамоянд. ба қавли ин шоири ҷаҳоншумул, комёбии ҳар инсон ба кӯшишҳои пайваста, сабру тоқат ва донишу ҷаҳонбинии худи ӯ вобаста мебошад. устод рӯдакӣ зарурати ягонагии донишҳои инсоният, иштироки халқҳои гуногуни дунёро дар кори ба вуҷуд овардани хазинаи умумии тамаддуни башарият, инчунин ҳамеша дар такомул будани илм ва нури маърифат будани онро таъкид менамояд. рӯдакӣ шоири ватанпараст ва миллатдӯст буд. барои собит сохтани ин фикр далел овардани шеъри машҳури бӯи ҷӯи мӯлён ояд ҳаме кофист ки бо шунидани он амири Сомонӣ Насри ду бетаъхир аз Ҳирот роҳи пойтахтро пеш гирифта буд. рӯдакӣ бузургвор ки фарогири илму дониши шарқу ғарб ва нобиғаи замон буд, бо фаросати эзидӣ дарк менамуд ки чӣ рисолати миллатсоз ва масъулиятбори таърихӣ ба дӯши ӯ афтодааст. аз ин рӯ истеъдоди худро ҳимматбаландона ба дунёи адабиёти муҳташаме равона сохт ки дар гирдоби пурпечутоби таърих пойдор ва устувор монда тавонад. дар ҳамон солҳои баракати илҳоми нерӯи эҷодӣ рӯдакӣ ду маснавиро аз адабиёти қадими Машриқзамин ба назм даровард ки яке достони Синбоднома ва дигаре маснавии машҳури Калила ва Димна буд. Синбоднома ҳамчун маҷмӯи ҳикоятҳои шавқангезу дилчасп дар достони манзумаи рӯдакӣ ба забони тоҷикӣ асари ниҳоят маҳбубу марғубе гардид. ҳамчунин маснавии Калила ва Димна ки рӯдакӣ онро бо хоҳишу тарғиби вазири Сомонӣ Балъами Сонӣ ба назм даровард, бо таъсиру аҳамияти ахлоқии худ дар ҷомеаи он замон мақоми бузурги тарбиявӣ дошт. байти машҳуре ки асрҳои аср вирди забонҳост: ҳар ки номӯхт аз гузашти рӯзгор, низ номӯзад зи ҳиҷомӯзгор. оҳанги пандомӯзонаи ин достон аст, зеро ҳаёт ва таҷрибаи зиндагӣ нахустин мактабест ки инсон аз он дониш меандӯзад. ин шиори рӯдакӣ дар достони Калила ва Димна ва дар шеърҳои дигари шоир низ ҳамеша чун панди хиратмандона садо медиҳад.